салом бинандаҳои арҷманд, алоқамандони дунёи сиёсат. барномаи сиёсии таҳлилии геополитикаро аз шабакаи ҷаҳоннамо манзури шумо мегардонем. дар барномаи имрӯз низ чун ҳамеша як рӯйдоди муҳими ҷаҳонро ба риштаи таҳлил кашида, дар ҷараёни барнома аз нуқтаи назари коршиносон истифода менамоем. мавзӯи барномаи имрӯза интихоботи президентии Туркия аст ва дар ҷараёни барнома моро ду нафар коршиноси масоили сиёсӣ Ёр Маҳмад Ниёзе ва Маҳмадулло Наимов ҳамроҳӣ хоҳанд кард. бо мо бошед. даври дуюми интихоботи президентии ҷумҳурии Туркия 28 май доир гардед ва президенти амалкунанда Раҷаб Таyyip Эрдуғон бо касби беш аз 52% овозҳо пас аз 20 соли роҳбарии Туркия инак боз барои 5 соли оянда курсии президентиро дар ин кишвари муҳими осиёи аврупоӣ ба даст гирифт. рақиби аслии ӯ Камол Қалашдороғлу агарчи дар даври аввали интихобот овозҳои наздик ба Эрдуғон дошт, дар даври дуюм бархилофи умедвориҳояш натавонист рақиби сарсахте бошад ва дар ихтилофи беш аз 2 миллион раъй рақобати интихоботиро ба Раҷаб Таyyip Эрдуғон бохт. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми худ ба президенти Туркия зимни табрики ин пирӯзӣ ибрози умедворӣ намуданд ки равобити таърихӣ ва достонаи Тоҷикистону Туркия дар давраи нави роҳбарии Эрдуғон беш аз пеш густариш меёбад. ба ҳам омадани тарафдорони Раҷаб Таyyip Эрдуғон дар хиёбонҳои Истанбул, Анқара ва дигар шаҳрҳои Туркия бо вуҷуди ин ки мухолифон ин дафъа тавонистанд як эътилофи пурқувватеро ба ҳам бипайванданд ва заминларзаҳои моҳи феврал ва буҳрони иқтисодӣ фазои интизории ивази қудратро ба вуҷуд овард. роҳбари феълии кишвар дар интихоботи таърихии даври дуюми президентӣ пирӯз шуд. Раҷаб Таyyip Эрдуғон президенти ҷумҳурии Туркия ба муносибати пирӯз шуданаш дар даври дуюми интихобот дар ҷамъи мардум ва ҳаводорони худ муқобили кохи президентӣ дар Анқара ба суханронӣ пардохт ва гуфт: мо Туркияро бисёр дӯст медорем, ин мардум сазовори дӯст доштан ҳастанд ва мо онҳоро ҳам дӯст дорем. ҳудуди 320 000 нафар ин ҷо рӯбарӯи кохи президентӣ ҷамъ шудааст ва ин саҳна саҳнаи муҳаббат аст. шумо эътилофи ҷумҳурро ноумед накардед ва дубора давлатро ба мо супурдед ва мо ба сохтани 100-мин солгарди Туркия идома хоҳем дод. мардум манро барои як даври дигар ба муддати 5 сол ба роҳбарӣ интихоб намуд ва ман аз ҳамаи ин мардум ташаккур мекунам. ба гуфтаи Эрдуғон ҳамаи касоне ки ба назди сандуқҳои рай рафтанд ва қудрати демократия дар Туркияро собит карданд, ҳар интихобе ки доштанд шоистаи ташаккур ва қадрдонӣ ҳастанд. мардум дар ин интихобот ба 100-мин солгарди Туркия рай доданд ва тасмим гирифтанд ки аксари намояндагони маҷлис ҳам аз эътилофи ҷумҳур бошанд. Раҷаб Таyyip Эрдуғон пирӯзии худро пирӯзии Туркия, демократия ва ҳамаи мардум хонд. замоне омад ки мо атрофи ҳадафҳои миллиамон ва он чизе орзу дорем бо ҳам оем. мо ихтилофоти сиёсиро пушти сар мегузорем ва хоҳони иттиҳод ва ҳамбастагӣ ҳастем. 85 миллион туркиягӣ имрӯз ғолибанд. Раҷаб Таyyip Эрдуғон ки барои боз 5 соли дигар курсии президентии Туркияро нигоҳ дошт, 69 сол дошта. аз соли 2003 инак 20 сол боз бар Туркия роҳбарӣ мекунад. то соли 2014 ба ҳайси сарвазир ва аз соли 2014 ба ин тараф ҳамчун президент. ба назари шумо кадом омил боиси пирӯзии Эрдуғон дар интихоботи президентии Туркия гардед? ин пеш аз ҳама собиқаи бисёр дурударози сарварӣ, ҳам шохаи ҳокимияти иҷроия ва ҳам 10 соли охир ҳамчун сарвари давлат. яъне дар тӯли ин қариб 21 соли роҳбарӣ ӯ тавонист ки бисёр хизматҳои арзанда ва бисёр хизматҳои шоиста барои мардумаш кунад. ва ҳамин обрӯ ва ҳамин имиҷи гӯем ки ҳам байналмилалӣ ва ҳам давлатӣ имконият дод ки ӯ дар ин маъракаи бисёр ҳам муҳим ва бисёр ҳам зарурӣ ва бисёр ҳам ҷиддии кишвари Туркия ғалаба кунад. якум ин ки дар 20 соли фаъолияти Эрдуғон тавонист ки Туркия аз як сиёсати сирф ба самти Аврупо нигаронида шуд, самти худро ба шарқ
махсусан ба кишварҳои шарқӣ сиёсати шарқӣ рӯ гардонад. Як омили дигараш ин ҳаст ки дар 20 соли фаъолияти президенти имрӯза дар нато қувваҳои ҳарбии Туркия ҷойгоҳи вижа доранд. Яъне Туркия аз лиҳози истеҳсоли силоҳ тавонист ки дар минтақа як бо нишон додани байрақтарҳо ва дигар киштиҳои ҳарбӣ мавқеи ҳарбии худро дар минтақа чикор кунад, пурқувват созад. Ва ин омилҳо сабаби он шуд ки пирӯзии имрӯзаи Эрдоғон нисбат ба ду рақибе ки дошт комёб шавад. тавре маълум дар даври аввали интихобот барои Эрдоғон ҳамагӣ ним фоиз овоз намерасид ки президент шавад ва ҳама бар ин бовар буданд ки дар даври дуюм мавқеи Синон Уғун хеле муҳим аст ва ӯ шояд бо Қиличдор Уғлу муттаҳид шавад. Аммо чаро Синон Уғуне ки ҳамчун мухолифи ақидаҳои Эрдоғон шинохта мешуд, дар даври дуюм ногаҳон ба тарафи Эрдоғон гузашт ва 5% овозҳои ҳалкунандаи худро ба ӯ дод. ба хотири он ки инҳо бо ҳамдигар суҳбат карданд ва нигароние ки дар ҷомеаи дохили туркӣ вуҷуд дорад дар болои ҳамин се масъалае ки бисёр муҳим ҳастанд. Якум масъалаи бекорӣ, дуюм масъалаи махсусан заминларзае ки зиёда аз 51,000 нафар талаф шуданд ва мубориза бар зидди қувваҳои оппозитсионию радикалие ки ҳам дар дохил ҳам дар беруни Туркия вуҷуд доранд, инҳо тавонистанд ки ба мувофиқа расанд. Таҷрибаи 20 солае ки Эрдоғон дорад, Синон Уғун надорад. Яъне он таҷрибаи роҳбарию, он таҷрибаи харизматие ки таъсиргузорие ки махсусан Эрдоғон дар ҷомеаи туркӣ дорад, таҷрибаи Синон Уғун намерасад. Ва имрӯз бархурдҳо мо огоҳ ҳастем ки дар сатҳи ҳам минтақа ҳам ҷаҳон имрӯз зиёд ташаннуш пайдо карда истодааст ва оқибат барои он ки ҷомеаи туркӣ ба ин рақобатҳои байналмилалӣ тавонад мавқеи худро нигоҳ дорад, танҳо муттаҳид шудани инҳо ба ҳамин хотир аст. Ва омили дигар сатҳи беқуршавии пули худи туркӣ зиёд ба назар мерасад. Ин омил низ ягона нафаре ки метавонад ба беқуршавии пули туркӣ мусоидат кунад, ҳамин кабинаи Эрдоғон ба ҳисоб меравад. инҷа се омил аст. омили асосӣ ҳамин аст ки ӯ ба ҳайси як шахсияти таърихӣ шинохта мешавад. дуюм омил он аст ки ӯ раиси ҳизби калидии Турсия аст. ӯ раиси ҳизби адолат ва тараққиёт аст ки соли 2001 худаш муассис буд, ташкил кард, таъсис дод ва имрӯз зиёда аз 12 миллион аъзо дорад. ва сеюм албатта ин вобаста аст ба мартаба ва нуфузи худи президент ки вай аз бозингари минтақавӣ имрӯз кӯшиш карда истодааст ки ба бозингари глобалии ҷаҳонӣ табдил ёбад. ва ӯ тавонист ки то ҳадди имкон пешравиҳои соҳаҳои гуногуни калидии Турсияро ба роҳ монад. яъне ӯ тавонист ки ҳангоме ки сарвазир буд дар ҳудуди Турсия барои хонандагони тамоми сатҳ китобҳоро бепул кард ки хизмати хеле бузург аст. баъдан таҳсили духтаронро дар мактабҳои Турсия ҳатмӣ гардонд ва инвеститсияи хеле зиёд аз кишварҳои аврупоӣ ва кишварҳои албатта амрико, британияи кабир барои рушди иқтисодиёти Турсия ки хеле зарур буд ворид кард ва тавонист ки яъне соҳаҳои калидии асосии иқтисодиёти Турсияро хеле баланд бардорад.
даври аввали интихобот рӯзи 14 май доир шуд, вале ҳеҷ кадом аз номзадҳо беш аз 50% овозҳоро гирифта натавонистанд. Эрдуғон дар даври якум 49 аз 5% ва Қиличдороғлу наздики 45% овоз гирифтанд. ҷои сеюмро бо 5% Синон Уғон гирифт. Уғон дар даври дуюм аз номзадии Эрдуғон пуштибонӣ кард ва яке аз омилҳои пирӯзии Эрдуғон шуд. фарқи байни номзадҳо тақрибан 4% ё 2 миллион овозро ташкил дод. роҳбари ҳизби исломии муҳофизакор аз манотиқи марказии Анатолия пуштибонӣ ёфт, дар ҳоле ки рақиби камолистии ӯ Қиличдороғлу интизор мерафт дар шарқи курдҳо ва соҳилҳои баҳри миёназамин ва Эгей пирӯзӣ мекунад. дар Измир Қиличдороғлу 67% райро ба даст оварда, дар Истанбул ва Анқара натоиҷи ӯ нисбатан хоксортар, мутаносибан 52 ва 51% будааст. роҳбари ҳизби ҷумҳурихоҳ ки онро Отатурк таъсис додааст, бо ин суханон ба тарафдоронаш муроҷиат кард: ман натавонистам аз ҳуқуқи шумо дифоъ кунам. акнун ман аз шумо хоҳиш менамоям ки муборизаро барои демократия дастгирӣ намоед. ин корро барои худатон, барои фарзандони худ, барои нафақахӯрони мо, барои модарону падарони мо, барои деҳқонону соҳибкорони мо кунед. ҷониби мухолифин барои ҷалби миллатгароён андешаашро тамоман дигар кард ва чунин ба назар мерасад ки баъди давраи аввали интихобот ӯ тамоман мавқеашро иваз намуд. бо ин иқдом Қиличдороғлу бовариро аз даст дод. камол Қиличдороғлу ки фарогирӣ ва таҳаммулпазириро таблиғ мекард, пас аз даври аввал ба таври ногаҳонӣ роҳи худро дигар кард. дар мубориза барои райҳои миллатгароён, ҷумҳурихоҳ риторикаи популистӣ ва зидди муҳоҷиратро афзоиш дод. бахусус ба туркҳо ваъда дод ки суриягиҳоро берун мекунад, қарзҳоро мебахшад ва бозиҳои Лигаи миллии футболро ройгон мекунад. ҳоло маълум нест ки роҳбари 74-солаи мухолифин дар курсии худ боқӣ хоҳад монд ё роҳбари ҳизбро ба сиёсатмадори дигар монанди шаҳрдори маъруфи Истанбул Экрем Имомоғлу месупорад. бояд гуфт ки Раҷаб Таyyib Эрдуғон назар ба Отатурк бештар дар қудрат буд. дар интихоботи рӯзи якшанбе тасдиқ кард ки ҳатто пас аз 20 соли ҳукмронӣ дар кишвар ва сарфи назар аз ҳама фалокатҳо, вай заминаи мустаҳками интихоботӣ дорад. бо шинохте ки шумо аз Туркия доред, мардум асосан аз президенташон чиро интизоранд ва бо кадом умед ба Эрдуғон рай доданд? аслан дар низоми давлатдории муосири имрӯза асос ин амнияти ҷамъиятӣ аст. хуб баъдан мудофиа, баъдан тартиботи ҷамъиятӣ, рушди соҳаҳои гуногуни иқтисодиёт ва дар тӯли ман ҳамин 20 соли идораи гӯем ки сарварии давлати Турсия, ӯ як низоми бисёр пурқувватро ба вуҷуд овард. шумо бинед ки кишварҳои ғарбӣ ҳатто пешгӯиам карда буданд ки мумкин ин маъракаи муҳими сиёсӣ ба як ошӯб табдил меёбад. лекин дар амалия мо дидем ки 923 ноҳия, 81 вилоят, 85 миллион аҳолӣ, ягон нафар на дар интихоботи даври якум ва на дар интихоботи даври дуюм ягон қонуншиканиам накарданд, ягон тартиботи ҷамъиятиам вайрон нашуд. яъне ин маънои он дорад ки низоми сиёсии кишвар бисёр ҳам устувор аст ва дастгоҳҳои давлатӣ, мақомотҳои давлатӣ, махсусан парламенти кишвар ки маҷлиси бузурги халқӣ ном дорад ва дар ин маҷлис дар парламент наздик 50% вакилонро аъзоёни ҳизби адолат ва тараққиёт ташкил мекунад ва яъне дар низоми идораи давлат нуфузи ин ҳизб хеле калон аст ва онҳо тавонистанд ки бе ягон душворӣ, бе ягон гӯем ки бетартибиҳо ин маъракаи муҳими сиёсиро дар чунин шароите ки барои Турсия бисёр ҳам ҳассос буд, ҳам душвор буд ва ҳам хеле мураккаб буд, тавонистанд ки гузаронанд. сабаби асосие ки барои пирӯзии Эрдуғон гашт ҳамин ки Эрдуғон дар баромадҳои интихоботии худ махсусан ба ҳамин нукта таваҷҷӯҳ кард ки метавонад сатҳи бекориро поён барад ва як амбитсияи империяхоҳие ки туркҳо дар охири асри 19 аввали асри 20 доранд, ҳамин амбитсияро чӣ кор мекунад?
имрӯз Эрдоғон мехоҳад ки ҳамчун як кишвари бонуфузи минтақа ва ҳамун эҳёи як империяхоҳие ки ҳам Пантуркистон доштану ҳам масалан турониҳо доранд, ҳаминро мехоҳад чикор кунад дар ҳамин давраи интихоботии худ чикор кунад, аз нав барқарор кунад. Яъне як бо назарҳои популистию манипулятсионӣ тавонист ки имрӯз чикор кунад, аз ҷомеаи туркӣ истиқбол кунад ва мардумам ба умед ҳастанд ки ҳамин мушкилотҳое ки дар дохили худи Туркия зиёд ҳастанд, ҳамин мушкилотҳоро аз байн барад ва мардум умед дорад ки ҳамин сатҳи бекорӣ ва сатҳи рақобати геополитикие ки имрӯз дар ҷаҳон ба вуҷуд омадааст, ҳамин ду мушкилоти ҳам дохилӣ ҳам беруниро бо таҷрибаи зиёде ки дар масалан 20 соли роҳбарияш дорад, аз ҳамин роҳ тавонад чикор кунад, ҳамин мушкилотҳоро аз байнам набарад, сатҳи мушкилиро, роҳи ҳалли мушкилиро пешниҳод кунад. ба назари шумо пирӯзии дубораи Эрдоғон барои кишварҳои ғарбӣ ки вақтҳои охир аз сиёсатҳои ӯ нохушанд чӣ паём дорад ва онҳо равобити худро бо Туркияи нав чӣ гуна ба роҳ мемонанд? мо хуб медонем ки масалан чаро кишварҳои аврупоӣ ва амрико аз сиёсатҳои шарқ ба шарқ нигаронидаи Эрдоғон нигарон ҳастанд, ба хотири он ки низом чихеле ки дар ибтидо гуфтам, низоми байналмилалӣ имрӯз рӯз ба рӯз тағйир ёфта истодааст. Он низоме ки масалан дар асри 20 буд ва ҷаҳони якқутба буд ва Туркия ҳамчун як кишвари вассали аврупоӣ манфиатҳои Аврупою Амрикоро ҳимоя мекард ва бо пурқудрат шудан ҳам аз лиҳози ҳарбӣ, ҳам аз лиҳози техникӣ, Туркия имрӯз як кишвари ба худаш боварманд ва худкифо баромад карда истодааст ва Эрдоғон ҳам бо ҳамун амбитсияи сиёсиш мехоҳад ки ҳамин худкифоии худро нишон диҳад ва пурра ба кишварҳои аврупоию Амрико, яъне ба махсусан инҷи моделҳои иқтисодии аврупоӣ такя накунад. ва мо чихеле ки таҳлилҳо нишон медиҳад, Эрдоғон кайҳо аз ҳамун низоми иқтисодие ки аз бо пуштибонии Аврупо буд ба низоми иқтисодии Чин баргашт. Яъне бовар дорад ки бо низоми иқтисодии Чин ки имрӯз Чин дар ҷаҳон аз лиҳози иқтисодӣ пурқувват ҳаст, метавонад ки ҳамун иқтидору нуфузи Туркияро чикор кунад, баргардонад, бо ҳамун амбитсияи империя будани Туркия чикор кунад, мусоидат кунад. бисёре аз коршиносон чунин ақида доранд ки пешбурди сиёсати хориҷӣ нисбатан мустақил аз тарафи президенти кунунии Туркия дар вазъияти тағйирёбандаи ҷаҳони муосир ва ҳифзи суботи иқтисодӣ дар сиёсати дохилӣ боиси ба Эрдоғон раъй додани мардум гардед. интихобкунандагон дар суҳбат бо хабарнигорон иброз медоранд ки бо Эрдоғон мехоҳанд Туркияи босубот, пешрафта, қавӣ ва нақшгузор дар сиёсати байналмилалӣ ҳастанд. ин барои Туркия, барои мардуми он хеле муҳим аст. ман давоми 6 соли охир овоз медиҳам ва интихоботи муҳимтар аз инро надидам. ин интихобот муҳимияти демократияро нишон медиҳад. овози мо нишонаи он аст ки мо чӣ гуна зиндагиро мехоҳем ва мо хато накардем. дар мавриди сиёсати дохилӣ Эрдоғон як қатор ислоҳотро анҷом дод ва қудрати кишварро тақвият бахшид. Дар ин давра ба истилоҳ содироти туркӣ низ ба таври чашмгир густариш ёфт. Туркия ҳоло саноати дифоъро барои содирот фаъолона рушд дода, ба Голливуди нав дар соҳаи синамо табдил меёбад ва арзишҳои шарқию туркии худро ба ҷаҳониён тарғиб менамояд. ислоҳоти иқтисодӣ асосан пас аз пирӯзии Эрдоғон дар нахустин интихоботи мустақими президентии соли 2014 сурат гирифт ки дар он мақоми сарвазирӣ ба мақоми президентӣ ва роҳбари давлат иваз шуд. дар охири соли 2022 маҷмӯи маҳсулоти дохилии Туркия ба ҳисоби миёна 5.6% афзоиш ёфта ба ҳар сари аҳолӣ $10.6 ҳазор ташкил дод.
маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ бо нархҳои ҷорӣ дар соли 2022 нисбат ба соли 2021 107% афзуда $905 миллиард ташкил дод. моҳи январи соли ҷорӣ Эрдоғон дар як суханронияш гуфт ки таи 20 соли охир содироти Туркия 7 маротиба аз $36 миллиард ба $254.2 миллиард афзоиш ёфтааст ва ӯ нақша дорад ки Туркияро ба рӯйхати 10 кишвари пешсафи содиркунандаи ҷаҳон ворид кунад. дар тӯли қариб беш аз 20 соли роҳбарии ҳизби Эрдоғон ва тақрибан 9 соли президентии худи ӯ, Туркия шоҳиди тағйироти ҷиддӣ гардид. кишвар аз ғарб ба таври ҷиддӣ дур шуд ва ба сӯи истиқлолият пеш рафт. Туркия аз як узви оддӣ ба узви таъсиргузори НАТО табдил ёфт. ҳоло Анқара НАТОро ҳатто барои фишор бар шарикони ғарбии худ истифода мебарад ки раванди ба НАТО дохил шудани Шветсия ва Финландия далели равшани ин гуфтаҳост ва собит мекунад ки раъи Туркия то кадом андоза дар НАТО ҳалкунанда аст. Туркия дар солҳои охир худро дар чандин нуқтаи доғи олам даргир кардааст. бо фурӯши ҳавопаймои бесарнишин дар низоъҳои ҷанг иштирок мекунад ва ҳам бо Россия ҳамкории наздик дорад. дар буҳрони Қавқоз ҳузур дорад ва аз Озарбойҷон ҳимоят мекунад. дар шимоли Сурия бо курдҳо меҷангад, дар Либия ҳам ҳузури низомӣ дорад. ин гуна бархурд бо масоили ҷаҳонӣ боиси тақвияти нуфузи Туркия мегардад ё баръакс онро заиф месозад? Турсия яке аз номзадҳои асосӣ барои ворид шудан ба Иттиҳоди Аврупо аст. ҷумҳурии Туркия узви созмони блоки НАТО аст. яъне дар чандин гӯем ки созмонҳои байналмилалии ҷаҳонӣ аъзо аст ва имрӯз кӯшиш карда истодааст ки ба созмони ҳамкории Шанхай низ ворид шавад. хуб яъне гап сар он аст ки президенти ин кишвар бисёр бозингари минтақа аст ва бо ҳар роҳу восита кӯшиш карда истодааст ки аз дилхоҳ имконият барои миллати худаш манфиат ба даст биёрад. барои ҳамин ӯ аз як бозингари минтақавӣ имрӯз ба як бозингари ҷаҳонӣ табдил ёфта истодааст ва дар Кавказ низ манфиатдор аст ва дар ҳалли масъалаҳои Сурия ва Эрон манфиатдор аст. дар ҳалли гӯем ки масъалаҳои истифодаи хеле захираҳои бои Россия ки барои иқтисодиёти Турсия ин шабу рӯз хеле зарур аст, ҳам гази арзон, ҳам нефти арзон ва ҳам қувваи барқи арзон ва ҳам сохтмони як нерӯгоҳи атомие ки имрӯз Россия дар Турсия сохта истодааст. яъне бинед ки дар чандин ҷанбаҳо, дар чандин паҳлӯҳо, дар муносибатҳои байналмилалӣ хеле бозингари моҳир аст ва ин албатта аз таҷрибаву аз маҳорати аз истеъдоди худи президент вобаста аст. пас аз пирӯзии дубораи Эрдоғон, оё ягон тағйиротро дар сиёсати хориҷии Туркия интизор шудан мумкин аст? албатта, зеро ки ӯ кӯшиш карда истодааст ки дар чанд самт сиёсати хориҷии худро пеш барад. ӯ аллакай баъд аз интихобот дар назди роҳбарияти давлати Туркия аллакай эълон кард ки ӯ боз аз нав кӯшиш ба харҷ медиҳад ки миёни Турсия ва иттиҳоди давлатҳои Аврупо рафтуомади бераводидро ба роҳ монад. хуб кӯшиш карда истодааст ки дар минтақа яъне боз бештар фоидаи манфиати зиёдтар ба даст биёрад ва ӯ мехоҳад ки яке аз марказҳои асосии тақсими газ барои кишварҳои аврупоӣ шавад, яъне ба воситаи қубурӣ ки имрӯз аз Россия газ рафта истодааст. ва албатта ҳам бо кишварҳои НАТО ҳамкорӣ карда истодааст ки яроқҳои муосири ҷангӣ самолёт пеш аз ҳама F-35 ба даст биёрад. яъне дар чандин ҷанбаҳо, дар чандин муносибатҳо кӯшиш карда истодааст ки обрӯ, нуфуз ва мартабаи гӯем ки кишварашро ва аз ҳама асосӣ ӯ ҳаракат карда истодааст ки миёни кишварҳои туркзабон яке аз кишварҳои калидӣ, кишвари асосӣ бошад. дар ин самт ҳам ӯ корҳои зиёд карда истодааст. агар ки моҳиятан сиёсати хориҷии Туркияро бинем, сиёсати мутавозин аст
аз лиҳози ва сиёсати воқеъбинона ҳаст ки дар ҳама низоъҳову дар ҳама пешрафтҳои кишварҳои минтақа мехоҳад аз як тараф мусоидат кунад ва аз як тарафи дигар нуфузи сиёсию ҳарбии худро чӣ кор кунад нишон диҳад ва ҳамун амбитсие ки хеле гуфтем ҳамун амбитсияи империяхоҳие ки вуҷуд дошт албатта дар ҷаҳони муосир бо он амбитсия наметавонад пирӯз шавад лекин ҳамчун як шиоре ки мардуми худашро барои ваҳдату шукуфоии Туркия роҳнамоӣ мекунад аз ҳамин роҳ таъмин кунад. Раҷаб Таyyib Эрдуғон дар ҳоле роҳбарии Туркияро барои 5 соли оянда ба даст гирифт ки муносибаташ бо шарикони ҳамешагии Туркия яъне кишварҳои ғарбӣ вақтҳои охир сард шудааст ва дар айни ҳол ӯ дар маъракаҳои пеш аз интихоботӣ ваъдаҳои зиёде дар самти иқтисодӣ ба мардуми худ додааст ки иҷрои онҳо бе ҳамкории наздик бо ғарб душвор аст. моҳи июли имсол сарони НАТО дар ҷаласаи навбатии худ дар шаҳри Вилнюс аз Эрдуғон интизор доранд ки роҳи пайвастани Шветсияро ба НАТО боз кунад. аммо Туркия Шветсияро пуштибони ҳизби коргарони Курдистон медонаду ба мардуми худ ваъда додааст ки барои набудани ин ҳизб ҳама корро мекунад. ғайр аз ин Эрдуғон бо мақсади баландбардоштани обрӯи кишвараш чанд бор талош кард ки барои буҳрони Украина роҳи ҳал пайдо кунад, аммо муваффақ нашуд. дар сиёсати дохилӣ ҳам таваррум ҳамчунон дар ҳоли афзоиш асту ваъдаи аслии пеш аз интихоботиаш гирифтани пеши роҳи таваррум буд. ҳамин тариқ пас аз тадриҷан поин омадани шӯру шавқи интихоботӣ ва то рафт камтар шудани лаззати пирӯзӣ дар он, масъалаҳои муҳиме дар сиёсати дохилӣ ва хориҷӣ рӯбарӯи Эрдуғон сафт хоҳанд кашид ки ҳалли онҳо ба заҳмату талош ва вақти зиёд ниёз дорад. инҷо барномаи геополитика анҷом меёбад. барномаҳои дигари шабакаи ҷаҳонамо идома доранд. бо мо бошед.